шамоле ки шаби гузашта аз соати 20 то нисфи шаб сурат гирифт дар як сония аз 15 то 18 метр вазид. Ин шамол хисороти ҷониву молӣ надошта бошад ҳам чангу ғуборро бо худ оварда атмосфераро вайрон намудааст, аммо дар баъзе манотиқи вилоят сатҳи чангу ғубор аз ҳисоби боришот поён рафтааст. дар аксари ноҳияҳо чангу ғубор баланд шуда, миқдори чанг дар баъзе ноҳияҳо аз 0.2 то 1 миллиграмм дар куб баланд шуд. дар баъзе манотиқи вилоят боришоти борон низ ба қайд гирифта шудааст ки меъёри он то 5 миллиметрро ташкил медиҳад. боришот дар минтақаҳои Исаравшан, Бӯстон, Шаҳристон мушоҳида шуда хисорот надорад. намояндагони маркази обу ҳавосанҷии вилоят гуфтанд ки шамоли сахт санаҳои 19-20 сентябр пешгӯӣ шуда эҳтимоли кандашавии бомпӯшҳои хонаҳо дар назар аст, чун мӯътадилии шамол аз 3 то 8 метр буда шамоли пешгӯишаванда то 22 метр арзёбӣ шуд. шамоле ки мо аз 17 то 22 метр мегӯем, ин шамол дар асоси фанни метеорология гирем, ин ба забони русӣ пари ветера, ки ин шамол метавонад шифре ки дар болои бом аст ҳамон шифрро канда партояд. ин аксари вақт моҳи сентябр, охирои сентябр, тамомшавии сентябр ва саршавии октябр ҳамин ҳарсола ҳамин хел шамолҳо рух медиҳад. агар ба хотиртон бошад, дар соли 2018 шамоле шудагӣ буд ки 22 то 28 метр дар як сония мевазид, ки дар шаҳри Хуҷанд чанд ҷоҳоро вайрон карда, чандта столбаҳои барқро, чандта столбаҳои светофорҳоро канда партофтагӣ буда, ки ба хотиртон бошад. ҳамчунин рӯзи 19 сентябр борон пешгӯӣ шуда, санаҳои 19-20 ҳамин моҳ эҳтимоли вазидани шамол бо суръати 17-22 метр дар як сония аст. сани 21-22 сентябр дар вилоят ҳавои кам абр ва дар баъзе минтақаҳои вилоят боз ҳам ҳавои гарм пешгӯӣ шудааст. ҳарорати ҳаво шабона 11-16 ва рӯзона 21-26 дараҷа, дар водиҳо бошад аз 21 то 31 дараҷа гарм пешгӯӣ мешавад. дар кӯҳҳои кишвар ҳаво сард гашта ҳарорати ҳаво аз -2 то 3 дараҷа гарм шуданаш мумкин аст.